Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Бишкек. Дар доираи барномаи ҷило бо шумо дар мавриди махсусиятҳои таҳсил дар хориҷи кишвар суҳбат карданем. Аммо пеш аз оне ки дар доир ба таҳсили хориҷа суҳбат кунем, як саволи бисёр муҳим дорам. Шумо 29 феврал бисола шудед. آه نمیشه. маълумоте ки ман дастрас кардам, шумо курсҳои ҳуқуқи инсон, маркетинг, саводи расонаӣ, сохтани филми мустанад, дизайни графикӣ, 3D дизайн, суратгирӣ, видеогирӣ ва ғайраҳоро гузаштед. Мо бо барномаҳои Photoshop, Premiere, Adobe Effect, Lightroom ва Illustrator кор карда метавонед. Шумо таҷрибаи мутахассиси шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне SMM-шик ва тренер будед. Як нафари 20-сола ин қадар чизро чӣ гуна ба даст оварда тавонист? همه چیز سر شد که من والنتیر شدم در توت کاورکینگ. از Мгм. آنجا من در ترینینگ های حقوق شناسی دیبات ها همینجا تحصیل و обучалась. Вот, поэтому بعد همین کارا سر کردم که خودم را развивать کنم. بعد интерес появился همه چیز با вот همه کرده از همه طرف ها خودم را развивать کردم. ҳамин чӣ гуна вақт меёфтед шумо? Мактаб мехондед? میخواندم مکتب تا ساعتی 12 بود. بعد 12 من میرفتم با تو کاورکینگ و از همونجا ساعتی 5 شب دادم کتی می آمدم به خانه. Масъалаи донистани барномаҳо ё ин ки мутахассиси SMM будан ҳозир ба шумо ягон фоида расонда истоданд? وای سال که من به بیشکک آمدم با در دوران 15 روزی بودنی در بیشکک من خودم با کاری اسمم بیافتم و خودم را به 25 کردن سر کردم. Мгм. Тамом. Ан акнун оғоз мекунем ба барнома гӯем. чаро ва чӣ гуна шуд ки шумо интихоб кардед Бишкекро, донишгоҳи Аусаро ва ҳозир шумо дар онҷоед? Чӣ гуна шуд ин интихоби шумо? وقتی اول من در تاجیکستان می‌آموختم در دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاستی تاجیکستان. بعد خوندن یک سال فهمیدم که من к режиссерству, к созданию фильма более ближе, потому что وقتی که می‌خوندم من کار می‌کردم مثل من شده. از این طور که دیدم در آوتسا هست همین возможность подавать کردم، получить کردم грант, стипендия و آمدم. ихтисосатон чӣ аст? اختصاصی من TV, Cinema and Media Arts, то есть телевидение, кино, همین. ба ҳамин тасмими шумо ане донишгоҳи Тоҷикистонро як тараф гузоштану Аутса рафтан, аҳлу оила чӣ назар доштанд? Чӣ фикр доштанд? این خیلی دشوار بود. اساسا پدرم نگفتن برای اینکه یکم داشت من در تاجیکستان уже می‌آموزم و یکم کورس رو ادا کردم. دیمش که این ساخه بودن دیگر همین هر سال که من می‌خوندم کاورکینگ می‌رفتم من با حقوق شناسی شده развиваться می‌کردم. بعد گرفتم و علیش کردم حرکت کردم و پس از وقت دادم رفتن گرفتن. ба стипендия дохил шудан, яъне стипендиягир шудану умуман ҳамин ҷараён чӣ гуна гузашт? Душвор набуд? И خیلی دشوار بود برای اینکه нужно было получить очень много документов. То есть документы خیلی گوناگون و این خیلی دشوار بود که برای اینکه من نمیدونستم کجا گیرم از کجا گیرم. بعد خواهرم یاردم کردند و هر دو ما رفتیم به اونجا و دیگر جا گرفتن دکومنت رو و فرستاندم. ихтисосе ки ҳозир мехонед, аз ихтисосе ки чанд сол тайёрӣ дидед барои таҳсил кардан, яъне ҳуқуқшиносӣ хеле фарқ дорад. Он чизое ки барои ҳуқуқшиносӣ хонда будед, онҳоро аллакай фаромӯш кардед? Не, он чиз رو من حالا استفاده میبرم در повседневной жизни برای اینکه наши права нарушаются каждый день. И برای اینکه من میدانم که چه خیلی закон رو هست، چه خیلی در کجا من حق هستم در کجا نه، همین رو میدانم. برای این که همیشه استفاده میبرم. باز تипа حاضر ما با فاکولتети حقوق شناس فاکولتети ما یک تا проект رو کرده
сабт кардем. Аз ин тавр ин хеле ёрдам дод. масъалаи ҳамин стипендия ин 4 сола аст ва чӣ имкониятро ба шумо медиҳад? Яъне таҳсили ройгон, хобгоҳи ройгон, боз чӣ? Скидка 92% дар университет, стипендия барои ежемесячная ва ҳозир барои ин ки ман эра ҳастам дар общежитие, то есть ёрдам метиҳам барои дигар резидентҳо ва ман бесплатно бепул зиндагӣ кардан дар общежитие. 92% ҳаққи ин маблағи шартномаи донишгоҳ аст? То есть ман $50 дар як сол месупорам ба университет. Мгм. Хобгоҳ дар чӣ ёрдам метиҳед ки барои шумо бепул кардиям? Ман СММ мепурсонам, инстаграмми общежития ва дигар резидентҳоро ёрдам метиҳам, дигар Мгм. студентҳо. Ҳамон ёрдам чӣ гуна мешавад? Агар ягон проблема шавад дар этаж, ягон савол бошад, ба мо обратиться карда метавонанд ва мо ба он ёрдам метиҳем. Мгм. Масъалаи хурду хӯрок чӣ хел? Хӯрок дар поён мондаи столовая ҳаст. Ҳаминҷода мо худамон мепазем ва агар пухтан вақт набошад, аз магазин ягон чиз мехарем. Ин аз ҳисоби худатон аст? Аз ҳисоби худамон. Шумо хӯрокҳои тоҷикӣ мепазед ё ин ки не? Тоҷикӣ мепазам. Пухтан ба хеле хуб набудам дар Тоҷикистон, баъд омадам, сар кардам ва ҳаракат мекунам ки пазам. Масалан, кадом хӯрокҳоро мепазед? Мо дар ҳамин вақтҳо планируем приготовить куртоп, барои ин ки куртоп дар инҷа ин шакароб, ин ҳамту салати бо помидор, куртоп бошад дар Бишкек ин ҳамту об, курут қати об аралаш ҳамин аст. Аз ин метар мо мехоҳем ки ҳаминро дар ҳамин ҷо пазем, баъд нишон диҳем ки чӣ ин хеле хӯроки асоби хаст гуфта. Вот. Ба ҷуз куртоп чӣ? Манту, самбуса, ош, намедонам, шӯрбо мепазед? Манту, самбуса пухтан ва ҳам вақт нест, ҳам он мекунам ки типа хеле душвор аст ба Мгм. ман, барои ин ки ман дар Тоҷикистон намепухтам. Аз ин метар инро намепазам, баъд шӯрбо, гречка мепазам. Мгм. Дар як ҳуҷра чанд нафар местед ва онҳо аз куҷоанд ҳамхонаҳои шумо? Мо 3 нафар ҳастем. Як кас аз Бишкек, дуюм кас аз Баткен, то есть ҳамон касте ман бо забони узбекӣ ва тоҷикӣ аралаш карда гап мезанем. Мгм. Ва сеюм А, кас ман. 3 кас. Муносибати ҳамҳуҷраҳоятон бо шумо чӣ хел аст? Хеле хуб. Ман омадам ки ва тарсида будам ки ман тоҷик будам. Аз ҳамин тавр ба ман муносибаташон дигар хел мешавад. Лекин это всё стереотипы. Инҷо мебиёянд ва шумо ба одами хуб гап мезананд. Ягон мушкил нест. Ягон мушкил надорам. Муносибати омӯзгорон чӣ хел аст? Хеле хуб. Дарсҳо чӣ душворӣ доранд барои шумо ҳозир? Дашвор ҳозир ман забони қирғизиро омӯхтосиям. Мгм. Ҳамин немножко душвор. Баъд барои ин ки ман ӯзбекиро медонам, осонтар шудааст. Ва дигар дарсҳо ҳам аз дар бораи филм, ҳамин тавр қиин нест. Дар худамон соли якум ва ҳатто ним соли дуюм курсиам бисёртар фанҳои мактабиро мехонем дар донишгоҳ. Дар он ҷо чӣ хел аст? Онҷа ҳам фанҳои мактабӣ мехонад ё ин ки аллакай ихтисос шумо гузаштед? Ҳам аз ихтисос, ҳам баъзе чизҳое ки дар аз мактаб ҳаминро ҳам мемонанд. Ин математика барои Maths for Life, барои жизнь асобай, русиеро ҳам омӯхта наштакор ва забони қирғизиро. Мгм. Ҳозир забони қирғизӣ шумо дар кадом сатҳ қарор дорад? Гап мезананд мефаҳмед ё ин ки ҳоло не? Гап мезананд мефаҳманд ва салака гап зада метавонанд. Мгм. Барои мо ягон чиз бигӯед, ки ба ҳамон забон чӣ хел аст?
Менин адым Муслима. Men Qirg'izistonda yashayman. дар масъалаи кор, яъне шумо ба ҷуз аз таҳсил кор ҳам мекунед? Кор ҳам мекунам, лекин корам долгосрочный нест. Ягон проект бошад мегирам ва краткосрочный кор мекунам. Ин чӣ гуна корҳоанд? Видеограф, фотограф, SMM, дизайнер. Дар Мгм. ҳамин тарафҳо. ҳозир боло ягон лоиҳа кор карда истодед? Ҳозир дизайнер шудам ва пас аз як ҳафта пеш проекти видео адо кардам ва ҳозир дизайнери газетаи Аутсан мебошам. Газетара саҳифабандӣ мекунед? Ҳа, оформление журнала полностью. пули дизайнерӣ чӣ хел аст дар он ҷо? Ҳоли нагирифтам, барои ин ки ман нав даромадам 2 моҳ. Аз ин Мгм. миттаб ман аз шаҳри дигар будем. Мара официально дароварданашон қиин шуд. Аз ин тар задержка шудааст. Баъд ман намедонам ки ам пул мебошад. насиб бошад 2 моҳ гузашта бошад, шумо кай ба маош мегиред? Ҳамиро фоида истодаям. Гуфтанд як ки мо дар телеграм нависед шумо маоши маро биёред гуфтад. навистам, гуфтанд ки 3 кун фоида бад мебиёем, барои ин ки ман иностранный студент. Қиин шудааст барои онҳо. Аҳа, фаҳмидам, фаҳмидам. ҳозир дар умум метавонем бигӯем ки шумо худатонро худатон таъмин мекунед ва аз Тоҷикистон барои шумо пул равона мекунад. Метавонистам, лекин падарам хеле заботиться мекунанд ва метарсанд ки ман намегӯям агар пулам адо шавад. Аз ҳамин тавр постоянно мефирсонанд пул, чтобы монандаи $100 как на чёрный день истад. Аз ҳамин тавр ман баъзе вақт ҳамиро сарф мекунам ва аз нав ман мефирсонанд. таҳсил умуман дар хориҷи кишвар дур аз падару модар, аз бибию бобо, хоҳару додар, гиря накунед, гиря накунед. умуман чӣ мушкиле дорад барои як духтар? Мушкиле дорад ки вақте мешавад ки шумо мефаҳмед ки шумо як худатон одиночестворо ҳис мекунед, баъд лекин ин ба привыкать мекунед. И ещё ин хеле тарафҳои плюс дорад, барои ин ки Мгм. шумо дар дур мебошед ва вы начинаете скучать по родным и понимать их больше, и связи между вами становятся лучше и крепче. шумо ҳар рӯз гап мезанед бо волидонатон? Ба падарам ки модарам ҳар шаб гап мезанем. Видеоя? Баъзе вақт видеое, баъзе вақт ҳам по телефоне. ҳамун вақте ки видеоӣ гап мезанед, шуморам аз ин тараф гиря мекунед, онҳорам аз он тараф гиря ё ки не? Гиря намекунем, барои ин ки ман ҳар семестр ба хона меравам. Аҳа. Ҳама мо ханда карда гап мезанем. масъалаи омаду рафт чӣ хел аст? Ман дар январ рафтам охир он вақт ва пеш аз ин ҳар каникул меравам ба хона. ягон мушкил нест? Университет метиҳад ки ҳамин студент разрешение барои баромадан ва аз гар даромадан. Аз ҳамин тавр мушкилӣ надорем. дар умум чанд вақти шумо дар Қирғизистон ҳастед? 2 сол. муносибат бо тоҷиконе ки дар донишгоҳ мехонанд чӣ гуна аст? Мо тоҷикоти якта компания ҳастем. То есть якдигарро мешиносем, салом алейк мекунем ва хеле муносибати гарм дорем. ягон ҳамакаса ҷамъ шуда ягон ошас қурутҳобас ташкил намекунед? Ҳаминро мо дар ҳамин ҳафтаи охирон ташкил мекарданем. нақшаҳоатон чӣ гуна аст? Яъне шумо филмсоз мешавед, коргардон мешавед, дар кишвар, дар ватани худамон кор мекунед дар оянда, ҳамин хел? Аз хориҷ опыт гирифта ба ватан омада развивать кардан мехоҳам. ягон идея ҳозир ҳаст барои сохтани филм ё ин ки ҳоло фақат хонда истодаед? Мо дар вақти хонданамо сабт мекунем ва финални дипломамо мебошад сохтани як калон филм. Ғайр аз ин, ман краткометражни филме сохта будам барои, например, участвовать в конкурсе 48 часов. Мгм. 2 филмро кардам ва ҳозир дар ҳамин кор кардаистем ки бисёртар филм соз кунем. умуман дар миёни дарсҳои донишгоҳ дарсҳои амалӣ бисёранд ё ин ки кам? Хеле бисёранд. шумо дар дарсҳои амалӣ
ثبت میکنید، монтаж میکنید، همین کارا رو میکنید یا کی نه؟ چه خیلی монтаж میکنیم، چه خیلی در камеркати کار کردن می‌آموزیم. ягон агар TV series, например, бошад, создание ҳамин кино бошад, боз ҳаминҷо сценарий сохта уже снимать кардана сар мекунем. Este. Pero esto es ¿qué? Singular, ¿sí? Ahora, este libro, ya ¿no? Este libro es mío. Ese роҳбари донишгоҳ бо донишҷӯёне ки масалан аз ҳар давлат ҳастанд воҳворӣ мекунанд? Ман гуфту шунида ҳаст. Дар Бишкек ҳаст, барои ин ки мо бо ҳамин касо метавонем яке аз тарафи дӯстона гап занем, рафта кофе хӯрем якдигар, ба якдигар дар Инстаграм подписаться кунем. Ҳамин хеле хуб аст дар ин тараф. Масъалаи давом додани таҳсил чӣ гуна аст? Яъне шумо ҳоло то соли 2026 дар Қирғизистон мемонед. Баъдан чӣ кор мекунед? Баъдан нигоҳ мекунам ба ситуатсия, барои ин ки падарам мехоҳанд ки ман аз нав ба Тоҷикистон биёям, дар ҳаминҷа давоми корро бурам, барои ин ки онҳо ба ман выбор доданд, ё ки магистратура, ё ки бакалавр дар Тоҷикистон мекунем. Ман бакалаврро дар инҷа выбор кардам, но я надеюсь, то, что папа согласится на то, что ман ба практика меравам ба дигар тарафҳо. Хочу попрактиковаться в Америке. А заминтавра очень надеюсь, что папа согласится и отпустит меня туда на 2 года, например. Я потом заново вернусь. Шумо мегӯед ки магистратураро дар Амрико таҳсил кунед. А, Унҷа имкон ҳаст бад? Хеле ҳаст, барои ин ки ҳозир дар сеюм курс ман бояд подам на exchange программу в Америку, Нью-Йорк. Хеле надеюсь, что онҷо мегузаранд. Мебинам ки дар онҷо чӣ хел обстановка аст, баъд ҳамонҷода ба стажировка ёки ба омӯхтан мепартоям. Яъне шумо боварӣ доред ки шумо мегузаред? Боварӣ дорам, ба ҳаракат мекунам. Пас аз агар худое кунад ки Америка шавад, ба Тоҷикистон меоед. Баъд ба Тоҷикистон меоям. Мо умед мебандем ки шумо бисёр хуб таҳсил кунед дар Қирғизистон, падаратон равзӣ шаванд. Барномаеро тамошо мекунад падаратон? Намедонам. ҳатман тамошо мекунанд ва мо ҳам илтимос мекунем, хоҳиш мекунем ки розӣ шаванд шумо равед ва як мутахассиси бисёр бақувват шуда ба Тоҷикистон баргардед. баъд мо филмҳои шуморо тамошо мекунем. آه. шумо ягон гапи дигар доред? Ман саволҳоям тамом. Як суҳбати хуб доштем. Барои шумо раҳмат. برای شما هم رحمتی کلان. саломат бошед. барори кор. майнаш.